савол дар шумо бародаро, одаме ки давоми 2 сол кор мекунад, клиентиро ки 1.5 сол муштариша чандин бор билет мегирад, чӣ гуна тасаввур карда метонем ки одам метона нисбати вообще нисбати ине дар умум қаллоб боша? Яъне ки ҳама хел тасаввур мекунанд, я одам места нақша мекаша ки машиники куна, аҳа барои машиники кардан 2 сол кор мекуна, билет мефурӯша, граница мегзарона, ҳаҷ мебара, ҳамара давоми 2 сол 100% мекуна, 100% карда рафтан мегира. Як занак менависаш, и занака қатиш 1.5 сол кор мекуна, ҳар тараф билетш мегира, штобе ки дабовариш бидароя. Тасаввур кунем бардора, ака машиника тасаввур мекунем, да машиники кардестай нақша дора, давоми 2 сол 3 та услугара кор кардестай, и қадар одамора мушкилошна ҳал кардестай, билетшон гирифтестай, роӣ кардестай, омадестай, ҳама даволни, штобе ки я занака биёваву дабовариш бидура, анами қадар меҳнат давоми 1.5 соли қадар билетш мегира, штобе ки охиронда 19,000 фребаш куна. ма равон кардесам меган ки дар кор нестайсум. Чӣ гуфт? пула перевод кардагид вай бефоида, у пула перевод кардагид бефоида. аҷоиб бародаро, чӣ сум дар кор нест? Яъне ки и қадар ғавғои шумо барои чие ки сума роитон кардем мегин сум дар кор нест? ҳамада салом алейкум дӯстон, Муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо. Бале, имрӯз бояд ки рубрикаи антидаҷҷол барояд. Хай шумо медонед ки лангулӣ намегирезад, лекин баъзе обуначиҳои ма ё ин ки мумкин обуначиҳо набошад, хейтиро бошад ки диданак роҳера ки бояд ки неш бизананд. Дар бораи парвоз авиа бисёр гап чапош дестай ва ягон видеое нестай ки дар таги ӯ дар бораи парвоз авиа коммент накунанд. аз ҳамин хотир имрӯз гап мезанем дар бораи парвоз авиа. баъдан хай медонед ки лангулӣ намегирезад. дар хабарҳои ҷинзада мумкин ки бо дар бораи рӯзи хабарҳои ҷинзада баъд рӯзи антидаҷҷола монем ё ки ягон рӯзи гаш мушкил нест. пеш аз оғози барнома дӯстон, чӣ гунае ки шумо медонед, ширкати парвоз авиара касе ки зиёрати хонаи Аллоҳ кардан, я ҳаҷи умра, ҳаҷи фарзӣ бо роҳбаладои бо таҷриба, бо меҳмонхонаҳои замонавӣ ва дигар хизматрасониҳоша, ҳоло худаш дар видео баъдан пурсемша мега чӣ гунае медонед шумо имрӯз ҳузур дора. бале дӯстон, чӣ гунае шумо медонед, ман ҳами одам қати суҳбат мекунам, чӣ гунае ки бисёриҳо медонанд мушкилӣ дораи одам, пас чӣ ба бо ман рекламаш кардестам? муҳим ҳамияй дӯсто. бале, ман дар ҳама видеоам гуфтагием ки ширкате ки агар қаллоб боша, ман вая тавсия наметам дар шумо. дар ҳоле ки ин одама баромада қаллоб гуфтестанд, чӣ ба бо дар охирон видеоҳои ман ҳоло ҳам рекламаш ҳаст. оё шумо дар ин бора фикр накардем? оё фикр накардем ки дар инҷа ҳаст чизе ки мумкин шумо пурра надонед чӣ гап шудагиай? касе ки намедониста боша, имрӯз пурра дар бораш ҳамаша гап мезанем. салому алейкум брат Заробиддин. хоб, чӣ гунае худ медонӣ брат, мушкилӣ хеле ҳам калон рафтеста. як чизи бо тантана гуфтагӣ буд ку даҷҷол, як ҳама хел фитнаи бо тантана то хурдестай дар атрофи парвоз авиа. чӣ саволе ки метиҳем брат, ягон тарафша ночаконда, ягон хе каҷ рост не, чӣ гунае ки ҳастай ҳамин гуна. феъли мара медонӣ, агар дар сухани мо як гап агар дурӯғ рава, як гап агар каҷала рава, ман ҳам кор карда наметонам. яъне ки медонӣ ки плюси основной ма оне ҳастае ки ман дурӯғ гап намезанам. агар ки ту дурӯғ гап занӣ, пас ту мара паставид мекунӣ, ту пас мара пасудар мемонӣ. чизе ки ҳаст рӯи Аллоҳ, чӣ коре ки шудагиай, ҳамин хел ҳамин ҳодисае ки бо ҳамин занак рух додагиай, ҳамаша нақл кун ки кайт да муроҷиат кард, чӣ кор шид, ба чӣ хотир баромада имрӯз тура ҳамчун қаллоб эълон кардесиян. ва пеш аз ира гуфтан як савол метим, савола ҷавоб теҳу баъдан корта баъдан ҳами масъалара нақл ка. савол чунин ай, саволи кӯтоҳ, чанд солае ки ту бо ҳамин кор сару кор дорӣ? дар система авиатсиони бугӯй агар худо дурғум накунад 2 сол зиёд мешавад. Масалан аввал мо якҷоя қатъи бародаро будем кор мекардем, баъдан бо адел нишидем, ну 2 сол да ҳисоб кунем мешавад. хоб, ира ба ёд бигирен, ин муҳим ай. хоб гап зак. ҳай пешакӣ як бор дига салом алейк мегӯм ба ҳама подписчикои худат, ба ҳама хейтеро, ба ҳама одамои мефаҳмидагӣ ва намефаҳмидагӣ. ана масъалае ки чӣ хел бигем, ин ҳозир як масъалаи кӯчакае, не ки ҳозир дар интернет як гала мусор ҷамъ шида ҳамира калон паникаву хайпават кардесанд. И дар бораи як одамай хай як апашка буд, вай не ки хеле савол шуд, мисол ки Зароб нигоҳ кӯ,
зароб саволи метиҳем, савола ҳамин гунае ки метиҳем ҳамин гуна ҷавоб диҳед. Дига паҳлуоша не. Савол чунинае ки кай ҳамин зане ки дар бораш гап зистанд, кай да ту муроҷиат кардагӣ буд, чӣ гуна шид, хронологияи ана ҳамун вақта. Чанд сол пешинааш чӣ кор кард уоша не. Хронологияи ана ҳамин вақта. Кай да ту муроҷиат кард якум буд. این مسئله لازم بسیار پانیکاوا شده. روزی 8 فوریه بود. من راستیگه در قشلاق بودم. خیلی میدونین که قشلاق در سویه هم خوب نیست در تاجیکستان. این حال هم در تاجیکستان. و همه اپشکا زنگ زد مده برای بلیت. پیش هم چند بار زنگ زد. خلاصه زنگ زد پرسید پاسپورت پرتافت. و ما باید که 25 فوریه دا وایدا بلیت میگرفتم. ای سمرقند با ونوکووا باید بلیتش میگرفتیم. بعد که ما اومدم با جا و مکان ما خلاصه گفتگیش بودم که حاضر سیتواتsia همون خیلی نیست که ما کارتا بود کده بتونم. نه که کلینتی دویمی که بود دلش پر بود روان کرد گفت که میفراد بگیر. و общем 25 بریم ده. بعدا راستی گفت ما فراموش کردم بعدی واتساپ удалить شد SMS هم توزیع شد. همه خیلی ایجاش در کمبودی از طرف ما ما با کلام میگیریم که همه آدم ما فراموش کردم. همین جواز ما نختا میمونم. چی گونه‌ای که گفته‌ستی کمبودی از طرف خودش بهترین سخن امیه که آدم باید با کلا بگیره. یعنی که این یک طرفی بی‌مسئولیتی آدم میشه که حالا گفتک واتساپ удалить شدن ولی همه دفعه فهموه که واتساپ پروست удалить نمیشه. یعنی که آدم доступ در تلفنش نداشت. مدتی یک هفته زیادتر با فکر من از تلفن نگرفتی. در اینجا بردار یک مشکلی هست که ما فکر میکنم که در این باره نگیم چی کار شدگی بود با تلفن این آدم چون که این در اینجا مهم نیست یعنی که همچون اپراودنی بود نه تو که تلفنش در دستش نبوده خیر نزنش که اپراودت نه این باید که همین کار ده هسته تلفنش میگیره یگان کس تلفنش میشکنه نمیدونم یگان ماجرا در سرش میاد صدمه در دوچار میشه فرق نداره کلینت قطعی کار نکردن در مسئولیت ای به مسئولیتی میشه و کار نکرد یعنی که این کاری همیه برای هم خاطر ما طرفایش نمیگیریم که با چی مشکلی بود و ای جواب دادن نتونست همون مدت ایرا ما همچون کسی که این آدم قبول میکنیم همچون خطاگی آدم که این با کلا گرفتگیه که همون مدت جواب دادن نتونسته خب تو مدتی که مشکلی داشتی جواب دادن نتونستی بعد چی گپ شد بعداً اونجا در این خیلی سیتواتsia بود که من باید использовать نمیکردم واتساپ و نه که بعداً که دیدم نمیشه و حد گذشت و واستناید کردم در دیگه تلفنم گرفتمش انا بعد که واتساپ واستناید میشه چی کانتکتی که بود چیزی بود نبود نمیبره دیگه اگر که مثال رزرو نموندگی نباشی برای واستناید یا اینکه از نه اون نمیشه اگر اثر ننویسه نمیفهمیش خب خلاصه که این مسئله شد بعدی مسئله با یک مشکلی کلانترک شد که تماما در خاطر من نموند همین آدم ایمینه همین اپشکا در خاطر من نموند که من باید این آدم دا بلیت بگیرم این طرفش با این دیم بارا میگم که این طرف ما کمبودیه که من آدم فراموش کردم ایرا ما با کلا میگیرم انا بعدا این همون چیزلای شیدگیش خلاصا میره و ایرپورت بلیت میگیرم خودش میره و من قطعی خودش نه قطعی یک تا دوگانش بگم گپ زدگی بودم که و خودش همین خیلی بلیت گرفتگی بوده قیمت‌تر یعنی که ما در 19,500 روبل پرداختگی بود برای بلیت و رفته ایرپورت سراچنی 30,000 در بلیت گرفتگی بوده این گپورا ترا دوگانش گپ زدم و همون دوگانش همین خیلی گفت ما گفتم دوگانش خودش علاقه برآمد ترا گپورا گفت بعداً ما دوگانه وای خودم کلینت خود داریم نه چی با اعظمی کار دوگانش ترا خبر داد نه اینکه خودش اکن نمیدونم اکه ایجاد موجود که همون آدم ما خودم پراپوستیت کردگیم زنگش ندیدم زنگ همین را جواب دادم برای که سیتواتsia ما را خودت میدونی اکه من میدونم چیز شخص نه مشکل است زور چی نیست بارداره در چه مشکلی اونی بده که در آدم این شرط نیست ایرا در پابلیک گفتنش هم مهم نیست برای چه خاطر که روزی ما بگیم شما بود دیگه طرف میشین لیکن این همچون اپراودن میتوه من نقص نمیبینم خیلی چیزا یعنی که این مسئولیت تا افسیو این گناه تا مشکلی ترا ما در اینجا گپ نمیزنیم خب دوگانش زنگ میزنه در این باره ترا میگه دلشی بعد اما دوگانش گفت که خلاصه 30,000 دست سراچنی بلیت گرفته رفتگیه ما خود من روز دیگه زیخ شدم ای صحابه که
ай клиент ма бояд падвадид накунам барои як клиента да доверия дровардан медонӣ ки чанд қадар мисол меҳнат кардан дар кор ё доверия қинае хулоса ай доверия баромадан осонае не ки дровардан қин. Хулоса худ ман зиқ шидаму дилам ба ҳамон одам сӯхта гуфтам ки ман ҳамиҷа виноватам ки ҳамин одама сари вақт билет нагирифтам. ҳамун 30,000 ки ҳамун билет гирифтагия бо расход кардагӣ бошад агар дар ҳамин давом барои ҳамин кор ман метамаш гуфтам. Карташа партон ман ҳамун сума вастанавитш мекунам 19,500 билетша ё мондагии суме ки ӯ қимат гирифт расход кард метамша ба хотире ки мақсад камбудӣ ай ман айда ман ира ба кала гирифтам. Инаи ҷан бародаро ин моментам оз як секунд ин моментам бародаро фаромӯш накунем ки ӯ одам 19,500 суми билет рой кардагия баъдан ин билет гирифта натонистай ӯ одам зиёдтар билет гирифтай ин мега ба хотири ҳамаи касиякам ман суми билет гирифтагии ӯро метам ки ин набояд дар инҷа чунин боша. Яъне ки ин қарздор мешава аз ин зан ҳамун 19,500 на зиёд на кам. Дуруст? Ҳамчун одамгарӣ гуфта ин кора бояд ки бикуна аз пеши худаш. Ирам ба ёд бигирен. Ҳоло бо дар ин бора гап мезанем. Хош? Хулоса ки ҳамин хел гуфтем баъд карташа равон кард я чанд пас не ки ҳамин давомда сабаб дар чӣ шид ки ман суми ҳамин одама надодам имрӯз бароварда типа машине гуфтесан. Баъди ҳамин гапзани қатъи дигонаш як одами дигар голос омад дози ман голоса роид мекунам ака баъд агар ки давоми видео да ҳақоратия мисол мемонишда агар фората да даҳани отат керум бля кисияпа кани суми билете кисияпа да даҳани шумо бори шайтоно кер мазану мавқи далбая бояд дар даҳани модартон бо. Хулоса тамоми намуд ҳақората кардагӣ буд ва ман ҳамора гӯш кардам. Слишком хеле чӣ бигем принсип рафтам гуфтам ба хотири ҳамин гапош сумша наметам. Мақсад ҳамин дугонаш занг зад нормали ман ба кала гирифтагӣ будам то расходоша не ки барои ҳамин ҳақораташ гуфтам сум нест. Ана ҳамин чизда принсип рафтем ва ман ҳамин қадар чӣ доштам ки ҳамон одаме ки ҳамин хел гуфтагия просто бахшиш барсад тамом. Не ки вай медонӣ ки вақти ҳақорат кардан рафт дига даже худаш алоқа ҳам намекунад. Ана ки нигоҳ кунем дӯсто. Бале, ҳозир дар комментария ҳозир ман чӣ гуна ки фаҳмидастам шумо дар нависондаистан ки чӣ хел и какой принцип чӣ гуна принцип ту должен суми одам баргардондан тара ҳақорат кардан чӣ кардан. Бале дурустай ва бале дуруст мегем бале ин роӣ мекард ва бале ки ин одам ира ҳам ба кала мегира ки ин хатогии ҳамияе дар ҳамин бора ки дар бора ба принцип кор кардагиае. Хай бале хатогӣ шидай ба кала гирифтан муҳимай аз хатогӣ гуфтан дар кор нестай аправдани кофтан дар кор нестай. Ира мо қабул дорем ки ҳамин одам шидай ва ман аз ин кор дарак надоштам. Вақте ки шумиха мешава баъзеҳо мебароянд мегӯянд ки гӯё ким кадом кас видеош кардаю баъдан ин бировардай сума додай оё ҳамин гуна буд. Яъне ки вақте ки гапи чап шид дар ин бора ман дар ин бораи ҳамин кор моҷаро ман дарак ёфтам. Баъдан ман чӣ гуфтам тараву чӣ гуна ту сум роӣ кардиу чӣ хешид масъалаи сум роӣ кардану ва барои чӣ суме ки ту роӣ кардӣ ту да бо абрат нароӣ кардан ина иҷорам гап зад. Яъне ки чӣ гуфтам тама вақти дарак ёфтам. Если что агар ки бигӯем ки дурӯғ мега голоси ман ҳастай ман голос ман мемонам ки ман чӣ гуфтамаш. Ошибка дорӣ брат. Бояд суми ҳанӯза нака нигоҳ ки брат. 19,500 роӣ кардай та брат. Бояд 19,500 роиш мекардӣ. Фаҳмидӣ? Ту як кас дига угражат кард ё ки як кас дига қадид безеб гап зад. Ту ҳақ надорӣ ки барои ин суми узанака барои билет роӣ кардай ту билетиш нагирифтай роӣ накунӣ. Просто ты не имеешь права брат. Саҳар буд ба вақти Тоҷикистон соатои 9-10 ҳамин хел буд. Хулоса як аз зангам зад. Аввал билет пурсид аз Москва ба Владивосток гуфт. Ба ман навиштамш кадом число сразу занг зад. Ман уже қатъи мардум кор мекунам медонам ки одам чӣ хеле характеристика дорад. Сразу фаҳмидам ки клиент нестай чизе мехоҳада. Баъд зангша вардоштам ки овозои ман обратно омадесай вай запис кардесай фаҳмидӣ ака. Баъд гуфт ки хай метонем ба видео гап занем. Хулоса ман мехоҳам ки боварӣ кунам туда-суда. Вай даже нархи билета намедонам. Вай паспорт равон кардагӣ нест. Вай чек сум равон кардагӣ нест барои билет гирифтан. Чӣ хел ӯ сразу ай боварӣ гап мезанад. Ман гуфтам ки ман ҳозир дар ҷои ховумам. Ҳамин қараш гуфтам. Баъд чӣ карда аммо видеовизов амеҷиқи бисёр чӣ мекунам. Ма киштам ватсапамо хестам. Либос пӯшидани қатиш гап задане будам.
лекин ҳамун ҳолатда навишт ки ма кунитра медароно, ма гарения, ма итаримо як галахча авия гирифт. баъд ман гуфтамш ки ту чӣ мақсад дорӣ? Хай хулоса ки бисёр гапҳо зад. Ма дар нами Тоҷикистонам, агар Тоҷикистонда бошӣ, ҳамин муомилаи хуб хати гап зан, одамворӣ, ман тра даъватат мекунем биё, мешинем, баъди ифтор рӯ ба рӯ гап мезанем. Ту чӣ кор кардӣ? Паданала ту при дуру кам хеле гапҳо гуфт. Баъд гуфтам ки значит тагдай хебоша занка намевардорам. Мефорад одамворӣ гап зани ки хай хулоса гап чап дароз шид иҷада. баъд дар масъалаи гап назадан қатъи ӯ ман принсип рафтам ки вай нагуфт ки чӣ масъала ҳай, пурсидамаш, ба гуфт ки ту мошенникӣ сразу. Ман гуфтам ки чӣ масъала ҳай? Масъаларо ӯ нагуфт. Хулоса хела бурд овард. Ман ҳамин як листи дароз роҳиш кардам ки роҳи ки паспорт чек равон кун. Ин равон кард ай ҳамин занак. Ана ба ман гуфтамша ки мехоҳӣ бидонӣ подробно ки чӣ гап ай? Гуфт ки ман ови чашми модарро дидам, тоқат карда наметавонам. Хулоса ҳамин хел хай воҷид дорам дилаш сух хеле шид ки вай баъд мара гӯш накард тамоман. Гуфт ки ту занги ма даки ҷавоб наметӣ, ман ҳам голос мекунам. Ман темаро подробно дар голос равонаш кардам, неки ӯ гӯш накард. Ака нигоҳ кунед дӯсто, тасаввур кунед вақте ки одам ту дар голос роҳӣ мекунад ки ситуатсияро бифаҳмона, ту гӯш намекунӣ ва дар болош таҳдид мекунӣ. яъне ки одама дразнид карданае ки наоборот ҳамин кор ҳал нашавад. Ва смс-и боло шаyd ӯ одам дар видеои худаш гуфтагӣ нестае, шумо ҳоло дар рӯи экранатон мебинед ин смс-е ки чӣ гуфтагиеро. хоб, баъдан таҳдид кард ба мақомото, далчи? Хулоса мақомотои Тоҷикистону Россияу иҷада ариза мекунем, уҷада ариза мекунем исуса. Ман ҳамин қадар гуфтамша ки ин ҳамин тема ҳамиҷа сараш дегия ки ҳамун одамаро ҳақорат кардагия биброя бахшиш пурса. Ман гуфтагӣ будам ки суми расходша қатъи суми ҳамун зиёти билет харидагиш метам. Аввал да гуфта будам, не ки ба хотири ҳамин ҳақоратон наметам. ҳамун одам бахшиш пурса, ман ҳамин назданӣ мазоша ба мегардонам метам. Иҷаштам мисол камбуди аз тарафи мае ки камбуди ай тараф тае ки суми одама надодам. Бале, принсип рафти ки тра як одам аз пушти ӯ дашном кардай, одами вай, ту уже дар иҷа принсип ту ин кор да ҳақ надорӣ. Ки ту мара аз ҳад дашномошон бахшиш пурсам, баъд ин карда кор да ҳақ надорӣ. Ва раҳмат ки да қабул дорӣ. Ки гунаҳгорӣ. Ира вақт не қабул дорам, ман ира 100% қабул дорам ки иҷада ман ё аз ҳисоби ҳамун ҳолата эмоция бу чӣ хеле буд. Хулоса ман ҳамин хел принсип қатъи рафтам қатъиш. Баъдан баъди ин гапҳомон дига ман ӯда ҳичи гап назанам қатъиш. Вақте ки нахост бифаҳма ки аи тараф чӣ гапай, мисол худат агар як каса барнома кунӣ, ягон шикоят дошта боша, гӯш мекунӣ, ша барномааш мекунӣ, муқобили ӯ чӣ гуфтание дошта боша, мебарорӣ, ӯшо ҳам гӯш мекунӣ, баъд дар асоси занӣ ё ки хулоса бароварда мешавад. Аи одам вақте тарафи мара гӯш накард, ман дига қатъиш чӣ гап мезанам? Дига гап назанам қатъиш. баъд як бача ки дига хеле қори бача беҳад хулоса бачаи мефаҳмидагӣ ба муомила занг зад, хай гап задем қатъиш. ҳамин одаме ки муомилаи хиш қатъи гап зана акаку, агар ки қатъиш баъд рафтор кунӣ, ҳамин худта хеле ноодам ҳисоб мекунӣ. Ман ҳамин хел феъл дорам. вақте ҳамин одам занг зад, ҳамин хел беҳад ба муомила ва хубу мулоим сухан карда, бо аз ҷиҳати исломиша ҳам фаҳмонда, аз ҷиҳати дунявиша ҳам, хулоса ҳама тарафара. Ман гуфтам ки қабул ай бародар, кадоме ки ҳамин ранги худат биброя гап зана. Ман ҳам одамам гуфтам, ман ҳам шири инсон хӯрдагием, ман ҳам хар нестем ку. Не ки ҳамин хел ситуатсия шид. Хулоса ки ба ӯ муомила да омадем, ман гуфтам ки харашо. Ман суми ҳамин одама метам, не ки 19 000 шад, зиёти нея. Майла гуфтам, хай ӯ ҳамон одаме ки маро ҳақорат кардаги буд чанд. Фаромӯш накунед ки 19 000 суми реальни билетай. 19 000 суми реальни билетай. Суме ки мада пардохтагия. Далши. баъд ин ҳамон одаме ки ҳақорат кардаги буд, ӯро ҳам ҳаракат кард ки баинда бидорора ки гап занем, ки ӯ телефонша нагирифт. баъд ҳамин одама ман гуфтам ки ту худат номерои картата парт омада, ман ҳамин сумата да мепартому, ҳама апашка да парто, тамом. Тема закрит. Ина ҳамаш ина миҷадай. Ана он темаи саволдодаги худ наомад. Вақте ки ман қатъи разбор кардам ҳамин масъалада, қатъи одаме ки мара видео карда Instagram. Ина миҷаи ҳамаш. Ана баъд и худ да ма голос кам ё ки чӣ хеле шид ҳамиҷа. Хулоса ки худ дарак ёфтӣ, баъд гуфтӣ ки чӣ масъалае? Ман фаҳмондам ки ҳамин хел масъалае. Баъд мара худат гуфтӣ ки
сумша бигардон бите ва ман ҳамин сухани хита чӣ кардам мисол ака ҳама хатогӣ мекунам мисол ман дар як ҳолати стресс ягон чи қарор доштам ки ҳамира талкат кардам рафт ҳамин масъалара мисол принцип хати неки худат мара фаҳмонди майда карда ки дар ҳамиҷа ту виноватӣ мақсад сумиям одама бигардон битеву принцип рафтан дар ҳолати мисол хатогии худат туғри намегирам баъдан и одам қатима гап ҳоз нигоҳ кун даме пеши гафта анаки нигоҳ кунед ҳози шумо да ҷолиб мешава ки дар ҳамин масъала дар ин байн ман гуфтагим ки битесум шатани прафи так пас савол дар шумо мешава ки чӣ ба видео баромад дар ҳоле ки ман гуфтам ки бите тани прафи и одам гуноҳи худша ба кала гирифта чӣ ба видео баромад хеле ҳам ҷолибай анака гап зад ки чӣ ба ту сума додию неки видео баромад ман вақте сума перевод кардам баъди гуфтани худат и якум дараҷа ман дар ҳама одам худшам равон кардам ки гапи ту қирб надораву неки и сухани якай мара фаҳмон ки ҳамин хел бикун сухани ҳамаро ма дар замин мақсад ба ин хотир не ки ту хести гаренигӣ кардӣ ман сумта бигардонам михе не ҳамин хеле ки мисол ҳамин яка сухан кард мара фаҳмон ман ба хотири гапи ӯ ҳамин сума возврат кардам ва сума партофтам айбайн чанд қаре гузашт ки ман видеоро дар инстаграм дидаму баъди оне ки ту сума мепартоф пеша видеоро дидам ман сума партофтам ягон соат гузашт уже сума обратно омад ман сума дар ҳамин бачаҳа ки партофтам ки вай гуфтам ку бачаҳ ба муомила биромад дар ҳамин партофтам ки битеш мақсад ин шиносои ҳама апай кохи ана баъд партофтам хай хулоса айбан чанд қа гузашт сум возврат шида сум возврат ай карт кадом карта сума ай кадом карта возврат кардан аз ҳамун картае ки ту ҳамин бачае ки ба муомилаи соз буд через ҳамин бача ба омада бурадам ва ҷавоб шак ва ки ҷавоб дод ки барои чӣ ки ҷавоб дод ки барои чӣ рӯй кардаем зана худаш ё ки бачаи видеокардагӣ не и бачае ки ма дар байн да биромад қатӣ муомила кард ку не вақте ки сума ту рӯй кардӣ ҳамун бача худаш обратно рӯй мекунад ҳамун бача баъд ман қатиш гап мезанам кохи мара гуфт ки ман равон кардасам мегӯянд ки дар кор нестай сум чӣ гуфт пула перевод кардагид вай бефоидаe ӯ пула перевод кардагид бефоидаe аҷоиб бародаро чӣ хел сум дар кор неста яъне ки ин қадар ғавғои шумо барои чие ки сума рӯитон кардем мегӯем сум дар кор нест ё ки шумо танҳо ғавғо дар кортон буд ҷолиб мешавад хоб далши баъд сум обратно вақти возврат буд омада ки чанд қа баъдаш баъд видео биромад инстаграмда и занактара ягон чӣ гуфтак барои ин масъала дигар тамоман ман дар алоқа накард ба телефони ин занак дар дасти ҳама одам буд дар дасти одаме ки видео кардагия мараку не баъде ки сума обратно рӯй карданта фақат ин бача гуфта ки мегӯянд ки сум дар кор нест ин занак худаш ягон чӣ гуфтакта нагуфтакта ё ки блогер ягон чӣ гуфт нагуфт не ман айдаҳани ӯ занак нашнидам айдаҳани ҳамин бачае ки ман сумаш рӯй кардам ҳамин гуфт ки мега сум дар кор нест ҳама апа гуфта ки мада сум дар кор неста сумша бигирам ае одаме ки ҳамчун намояндаи ин зан буд видео карда ки блогер и чӣ гуфтак дар ин масъалае ки ту сума рӯй кардагӣ возврат кардем и дар ин масъала гап назад ки мақсад сума наврӯй карочи барои сум рӯй кардан ин нагуфта буд и баъде ки якум видеоро бировард бо сторис карда гуфт ки ждат кине гуфт 30 минут пас бо видео мебироям анаба дар ман соз тамошо накардам дар бораи ҳамун сумам гап задагӣ буд чӣ хеле рости гап ман видеое ки дар бораи ман кардагиам ман соз тамошо накардам в общем баъде ки ту сума рӯй мекунӣ возврат мекунад бо видео мебарояд далши баъд видео биромад баъд ӯ бо видео дием биромада и дар ҳамин ватсап рафтеса ҳамихе рӯбарӯ смс кардаву голос қатӣ гуфтеса ки мақсад виновати ту мара ҳақорат кардӣ ай ман бахшиш пирс ман инро ҳақорат кардам дар ҳолате ки и аввал мара ҳақорат кард ман ҳеҷ чӣ нагуфтам дар личка дар ватсап ва ҳамин хел омадан гирифт ман гуфтам ки короче бисёр масъаларо ман инро гуфтам ту мусри интернети мақсад як тарафа гӯш кард як тарафа проблемои байни хитон мешавад и уже темаи байни шумо мешавад темаи фақат дар бораи сум
дар бораи сум дигар ҳеҷ гап нарафт. Баъд и байн дака ӯ дуюм видеоша бировард. Короче голоси ки тира гуфтагие ки чипа сум дар кор нестай, ты зиётӣ бар зиётӣ роӣ мекунӣ ё ки оли ман ҳамун голоса биём бо мемонам ты рӯбои расхода ба пакриват мекунӣ фалон беҳмадон. ҳами кай омадагие? Кадом вақт омадагие ҳами голос? баъди дуюм видеоша бировардан. Так, баъди ин видеоша бировардан. Мақсад сум возврат шид. Яъне ки дар бораи возврати сум и блогер медонист. Возврат шидака. 100% медонист. Вақте ки сум рафтак, телефони ҳами занак дар дасти ҳама одам буд. Аира шумо дар видеош медонем бардо, телефони дар дасташ буд. Яъне ки мерава, действительно ки мебина ва сума возврат мекунанд. Баъде ки сума возврат кардан чӣ гуфтак? Ман соз ба ёд нестаям. Голоса агар боша хит бугу, набоша хай мо дар монтаж мемонем. Пула перевод кардагид вай бефоида. У пула перевод кардагид бефоида. То ли пули калом мети якум очрод, ҳама расходоша дигим ози полностью судебном порядке решат мекунем. Ина мо ози иншалло рӯзара кушода кунем, баъд уже полностью отдел рафта дар номи карта номерот заявление мерава. Якум дариҷа, баъд дар посолство, баъд дар Тоҷикистон. Тасаввур кунем бародаро ки вақте ки ин зан сума роӣ кардагиай, сума роӣ мекунанд абрадна, фикр мекунӣ, бояд мушкили тамом, бояд ба ҳами ҷамъбаст шавад, дуруст? Лекин намехоҳанд хичон ҷамъбаст кунанд. Хичон намехоҳанд ҷамъбаст кунанд. Сума абрадна роӣ мекунанд, мегӯянд ту зиётӣ бояд расходҳоеро роӣ кунӣ. Он сухане ки мега кап газдани худаш тӣ мехӯра ки и гуфтае ки хай касия кашидай зиётӣ роӣ мекунад, суми ҳамун сумира ки ӯ зан билет гирифтай баъдан. ҳамун да за спица мекунанд ки дигар расходоша дигарша. Вай занак мумкине ки дар duty free рафта ягон чи дигар гирифта боша. ё ки дар аэропорт ягон чи хӯрда боша, ё ки баъди аэропорт ягон ҷои дигар рафта боша. И обязан нестай дар расходо. Лекин бо плюс бо бахшиш мепурсӣ аймау дигар беҳмадон фалон беҳмадон. Чира мековай? И конфликт кофта намекова. Ин одам, ин блогер ҳал кардани ин мушкилиро намехост. И мас конфликти ин мушкилиро мехост. Факти ин оне ҳастае ки чӣ ба сума вақте ки роӣ кардан 12000 суми фактическиша. Чӣ ба қонуни динӣ, чӣ ба қонуни дунявӣ вақте ки ҳаққи як шахс болои тай, ту бояд баргардониша. Агар зиётӣ баргардонӣ, и аз ту вобастае. Метони кунӣ, метони накунӣ. Лекин суме ки ҳаст, ӯро ту бояд баргардонӣ. На кам. Кам да ҳақ надорӣ. Зиёда ҳақ дорӣ. Ба хоҳиши худат. ҳамун суми худаш да маҷбурӣ. ҳақдорӣ не, маҷбурӣ бояд роӣ кунӣ. Яъне ки дар ин ҷа гап дар бораи 19,000 мерава ки суми ҳамун занай. ҳаққи ҳамун занай. Баргардондай. Хоб, қабул накардиян. тамошо тасаввур кунед шумо бародаро онира ки аз ҳама дар ҷои бемаънигиша ки барои чӣ хотири коро мешава, баъдан ози мо муайян мекунем. Зан чӣ гунае ки дар аввали голос гуфтак, ма гуфтам ки майда чайдане чӣ саволе ки метам именно ҳамура бугу. Ҳамин зан чандум бора айта билет мегира ё ин ки приблизительно намедонӣ? биёи хе мегирем ака. ҳамин одам сол зиёдай, Клиенти як ним сол зиёд и аз клиентай куҷое ки бирава айма билет мегира. Медони ягон ҳолатои паследи ҳастае шиноси? Пешаи нешиносоша мо як тараф ки зароб гап дуроз мешава. Худша мо гуфтестем. Пешаи ами ҳолат охирон билет гирифтагиша даёд астай кай буд? охирон билет гирифтагишда, аммо Хуҷанд рафтагӣ буда, Жуковский Хуҷанд ман билет гирифтагиам. Пешаи чӣ? Пешаи ака ҳама ӯ ака ба ёдам нест. Хай ман метавонам мефаҳмам ки дар иҷа инқадар дазам бугу ба ёд кадомеш ки ба ёд меамша бугу. Дар замистон моҳи январӣ да бо ма билет гирифтагиам, ай Москва Тоҷикистон ё намедонам Хуҷанда ё ки Хуҷанда ба фикрам, аммо ай Москва хулоса ман Тоҷикистон билет гирифтагиам. Дар замистон и соли гузашта будагӣ, ама ба ёдам аст. Хуб, хай мефаҳмиҷа ҳолатое ки агар ба ёд наяд, ям фаҳмидан дар кора бардоро ки як одам нестай. Ман фаромӯш мекунам ки ҳамин рӯз ё ки дин ама қатъӣ гап задам. Аз хотири чи? Аз хотире ки шумораи зиёди одамо иран фаҳмидан дар кора. Парвоз авиа дора билети ҳавопаймо, дора гузаштани сарҳад, дора зиёрати ҳаҷ
ва ҳамаи ҳами одама ҳамаи ҳами қисмора як одам контрол мекунад. тасаввур кунед ки чӣ қадар шумораи зиёди одамое. мо фаҳмида метавонем. лекин ман барои чӣ пурсидам ки клиенти доимита ё ин ки не. савол дар шумо бародаро, одаме ки давоми 2 сол кор мекунад, клиентира ки 1.5 сол муштаришай, чандин бор билет мегирад, чӣ гуна тасаввур карда метавонем ки одам метавона нисбати вообще нисбати ин дар умум қаллоб боша, мошенник боша. яъне ки ҳама хеле тасаввур мекунанд я одам места нақша мекаша ки мошенникӣ куна. Аҳа, барои мошенникӣ кардан 2 сол кор мекуна, билет мефурӯша, граница мегзарона, ҳаҷ мебара, ҳамара давоми 2 сол 100% мекуна. 100% карда рафтан мегира. як занак менависаш, и занака қатиш 1.5 сол кор мекуна, ҳар тараф билетш мегира, штобе ки дар бовариш бидароя. тасаввур кунем бардора, ки мошенника тасаввур мекунем, да мошенникӣ кардестай нақша дора. давоми 2 сол 3 та услугара кор кардестай, и қадар одамора мушкилошна ҳал кардестай, билетшон гирифтестай, роӣ кардестай, омадестай, ҳама даволни, штобе ки як занака биёваву дар бовариш бидура, анами қадар меҳнат. давоми 1.5 сол и қадар билетш мегира, штобе ки охиронда 19,000 фребаш куна. план барои диздани банк. Инаи банкай. Диди? Банкай. И чорни вход, ҷои пожарни. И главни, асосии ход. Мода чорни дар кор неста. Медони барои чӣ? Барои ки плани мақати байнем главни вход медуроем ку ҳамаша ҳал мекунем. Басай. Овоё ба моро мебинан? Ба чӣ? Ба чӣ мекунем? Мо бояд бинан моро. Мо бояд доверие вода бидуроем. Мо медуроем через главни вход. Ма, ты, суруш, ҳар семон. мақсади мо любой намуд корда даромадан давоҷа неважно ба ҳайси ки. фаҳмиди? мо сами главни мо қатишон ҳамдуруда корда бошем, исусу бигардем. фаҳмиди? ҳамашона изучат кунем ҳамдурунда. Гуфтаги барем, ба пула чӣ мегирем? ана ки ҷои ҳамада интересаш анами сум гирифтанашад. Тамошо кун мо чӣ хел сума мебарорем айдирин. моҳ ба моҳ, рӯз ба рӯз, сол ба сол, течени то 25 сола худшон мода да карта мо сума гузарондан мегирам. ҳама хел 25-30 сола байн мегзара. фаҳмиди? погиза худшон сума да мо гузарондагиян да картаҳои мо, сум да карта ҷамъ шид. озод ба ҳаму худи главни даромадагии мо оста мебироем. худшон даже хид намекунанд ки чӣ хел сумшона мо агара бетадем. чӣ хел ай план? ира кор мегам. бародаро, ҳами дастари ки туғурӣ мегира ҳамин кор? барои як клиента дар бача- овардан тамошо кунед, ҳозир ман мемонам, имина ҳозирда агар дошта бошӣ ягон суханои одамоеро ки дар кор розиян парто, тамошо кунед бародаро, одамоеро ки аз кори ин ширкат розиян. Ина шербача мо дар раи граница да заправкаем гадаем шукри Аллоҳ. Бачаҳо ништак. На бача. Дез. Ай ки гирифтем билета? Пароз авиа. Чӣ будай ман хушид? мақсади намо рафтем шукри худо соқса омад гузаштем омадем 1-1.5 сутка вақт мегира. Салом алейкум сунатло сози тенҷи саломатит хубай. Ина бачакуро гирифтем иншоаллоҳ. тарафи граница рафтесим. ҳама 100% ай зинда бошӣ, сарбаланд бошӣ. акай заровидӣ хулосаи гап иншоаллоҳ ки рафта растем ту дабрана ина паридем ягон соат пас дар хонамон мерасем. каҷон салом алайкум. намусоқ саломат дар омадем самолёти чида ӯзбекистонда шиштем. раҷон азор омад барои хизматҳои кадагӣ, барои дастгириҳои кадагӣ, барои ама кору хизматрасониёт братан. алло нигоҳбон бошад. дидин кадом мошенники дар чӣ вод мошенник метавона ки беақл боша ки муддати 2 сол тайёрӣ бина и қадар кора куна, штобе ки як одама 19,000 фреб куна. не, барои ҳамин хотир ма ба ин гап чӣ гуфтанем? онеро ки фаҳмен дар комментария менависен, иш як тараф беса. манра менависанд ки
ту ҳақ гап мезанам мегӯй, ту чест наи мегӯй, дигараш мошенника тавсия додеси дар одамо. Дигар тавсия нате. Бардоро фаҳмен мошенник кияй? ҳамин мошенникай? И як одаме ҳастае ки майра наметонистам ки калапуч бугум, не ки ҳамин коре ки ҳамин кардагиай калапучӣ ҳисоб мешава. Яъне ки чӣ? эҳсос қати кор карда дашномаш кардиян, гуфта ман па принсип мерам, ман занак да хубӣ кардани зиёдтӣ роҳи кардани будам, и одамаш баромада мара дашном кардастай, зурӣ ман па принсип намекунам. Да даҳани отат керум бля ксияпа. Кани суми билете ксияпа. Да даҳани шумо бори шайтоно кер мазану маоқи далбая бояд да даҳани модартон гум. Бале, ёшай хато кардай, ашибкашай беақлӣ кардагиай, муҳим ки қабул кардагиай. Одамои ҷавон ҳамин хел ҳастанд. Ман дар ҳаёт дигарро мегум ки ҳастай ҷойҳое ки принсип қати кор накунед. Принсип карьерата ҷазир мекунад. Мешава ҷое ки бояд па принсип кор кунӣ. Мисол мегирем, лангули коре ки кардагиай, ман па принсип бояд анам одама динг бумонам бахшиш пурса. Па принсип ман мерам то мурданма. Ман дар кор рафта метонам. Барои чӣ дар ин кор принсип карда мешаву, дар кори заро принсип карда намешава? Барои он хотире ки дар ҳолати ма ҳаққи лангулӣ дар болои ман нест. фаҳмо? Вақте ки ҳаққи як одам дар болотай, любой хеката неправи. Вай одам тара дашном кардай, вай одам тара беҳурматӣ кардай, вай одам тара задай латукуб кардай, фарқ надора. Ягон чиз сабаб шида наметавонад ки ту бигӯӣ барои ҳамин кор ман сумта наметам. Ту виноватӣ. Суми одама бите, баъд корта кун. Узша фаҳмидин? Яъне ки душмантай, намедонам ягон ноҳақӣ кардай, чӣ коре кардай накардай, болот сум дора, сумша те, баъд бара корта кун да болош чӣ коре мекунӣ? Баъд ту прафи. Ва ин одам ҳамин хатогиш, ҳамин ашибкаш, ҳамие ки майра гуфтамша дар личкаш ки ҳамин гунаҳ брат, мон як тараф, принсипа мон як тараф, ира ҳал кун. ҳалаш кардан. ҳамун хотири сухани худат буд ки ҳамун сума ман равон кардам ҳамун вақта. Ана баъд ака аи ҷиҳат агар ҳисоб кунем, ҳамин бекамбудӣ, бехатогӣ кие ҳамин дар любой давру замон? Ягон кас нест. Ҳар як бизнесменои меғалтанд ки мебинишон кату кутшона ширкати Мерседес, ай BMW мебуроя, мошинаш да бомбаи брак мебуроя. Муҳим чия? Ҳоли да ҳаминҷа меган, ози мо ҳам гуфтаистем ки бехатогӣ кияй, баъд тамошобинои лангулӣ метавона биёя бигӯя ки ина хай лангулӣ амега бехатогӣ кияй, пас чӣ ба лангулӣ намебахшен? Гап дар бораи он аст ки бакала гирифтан дар кор. Мерседес агар як мошинаш брак буроя, бакала мегира, мошина обрат намегиран, вазорат мекунанд. Заробам ҳамин хатогӣ шидагия вақте ки ман дарак гуфтам, ҷошта гуфтамша, ягон чи не. Ман сахт тарафш гап задагим, бе ягон чи ҷошта гуфт ки ака гапат 100%. Муҳим ҳамиай. Агар лангулии шумоам бубуроя бакала бигирад, бубуроя ихроҷ шава, ягон мушкилӣ нест. Хатогӣ бале, ягон кас бехатоӣ нест. Ҳама хатогӣ мекунад. Муҳим онае ки бояд иқрор шай. Вот фарқият чиай. фаҳмидин? Иқрор шидан дар кор, ҳал кардан дар кор. Аправдани кофтан дар кор нест ки ма ай ким куҷо омадам, шав буд, ховолу будам, бо чӣ гуфт, ҷинош хамш додай. Аправдани дар кор нест. Гунагори бакала биги ҳал кун. Ва ҳоло бардоро дар инҷа як ира ҳамчун наказани ҳам қабул накунен, яъне ки як кор барои ана ҳамин касякаш, як кор и одам мекуна нисбати на танҳо ин зан, яъне ки ин зан не, дар умум ин зан қати битони тамоман дигар робитара қатъ кун, дигар умуман кор накун. Тамоми муштариҳое ки билет мехаранд, муштариҳое ки граница мегзаранд ва муштариҳое ки ҳаҷ мегзаранд, як кор бо ҳамин муштариҳо карда мешавад дар давоми моҳи шарифи Рамазон. Чӣ кор мешавад? Баъдан худат мегӯӣ ин масъалара. Ба ёд дорӣ? ҳозир гапта гап зад, чӣ гапи доштӣ? ҳозир биё хай мегем шав. Гапа киштодем бигем шакай як тараф кунем, баъд бомерем. Ами давоми моҳи шарифи Рамазон, ина уже хай қариб ним шидесай. Кадом нафарое ки билет мегиранд, тамоми ҷо билетҳои обични, мисол ай Москва Тоҷикистон, ай Тоҷикистон Москва, ҷое ки боша набоша, хулоса 500 рубл сари ҳар билет скидка мешавад. Ана нафарое ки граница мегзаранд,
граница мегзаранд, граница мо ба самолёт мегзаронем, билетон мегирем ба наздикии граница, аҷо таксиёмон мебаранд, мегзаронанд, миёранд, бо обратно билетон мегирем, меем одамои граница гузарда 1000 рубл арзон мешавад, ай нархи стандарт 1000 рубл арзон. Нафарое ки ҳаҷи умра мераванд 15 рӯза, 20 рӯза, 1 моҳа, хулоса ҳаҷи умрада 500 сомон скидка мешавад ва нафарое ки барои ҳаҷи фарзӣ мисол ҷои худшон назарин карда намешаванд, то $500 сари як одам ҳаҷи фарзӣ арзон мекунем. И то ҳамин охири моҳи Рамазон фақат барои одамое ки ҳамин видеоро дидан, мисол агар ки нависанд номерои боло экрандан, вақте ки навиштанд ҳамин видеоро скриншот кунанд, равон кунанд, тамом, автоматӣ и аксияда хуш мешаванд. ма дар давоми видео агар аҳамият дошта бошем, ма гуфтам ки дар инҷа чӣ гап буд ки сабаби ғавғо кардан хостан ино, оё сафҳаде намебирояд ки ҳамин блогер баъди ин кор авиакасса реклама мекунад? Авиакасса кие? Акӯ ман точно намедонам кие, не ки постоянно ҳам рекламаш мекунад. Иам метавона хай шумо фикротона худтон бинависед ки сафҳадене ё ки не? Нигоҳ кард иҷада сторис баромадагия, баъди пеша сторис вақте ки ҳамин занак занг задагия, ҳамин масъаларо гуфтанда, ҳамин голосошам мондагия ё гуфтагия ки авиакасса боваринок на фалон фалон. Ана ки иш як тараф, баъди якум видеои ма баромад бо дар сторисаш бо мо ки ина боваринок. Масалан хай и масъалаш хай тамошобин худш бинависа ки сафҳадене, ира тамошобин бинависа сафҳадене ё ин ки не. Хоб. این مسئله دوستو شما خودتون فهمیدین. من در این باره دیگه گپ نمیزنم، من پس این مسئله دیگه این باره نمیگردم و با میگم چی شرکتی را که من توصیه میتیم چی مشکلی میکنه میتونین ماده براین، ماده خودم دا براین. خب دیگر چیزی که میخواستی گپ زنی؟ همین آدم شما دا علاقه کردگی بود؟ نه. همین آدمی که مثلا چی کرد؟ بلاگر. همین اپاشکا شما دا علاقه کردگی نیستن؟ اپاشکا نه اپاشکا نه بلاگر. ай хулас ки ака мо қатъиу чӣ хеле буд набуд, гапамон туғри шид рафт, видео тоза шида чи интернет, не ки дар бораи лангулӣ гап задӣ. ман то ҳамин вақта лангулӣ намегуфтам, лангариш мегуфтам. дар киҷое дар эфир мешид, дар разговори лични мешид, дар киҷое мешид намешид, ва лангариш мегуфтам. аи сипас лангулӣ мешавад. ба чӣ хотир? ба хотире ки қатъи ӯ одам, қатъи ӯ блогер, мо разбират кардаем, темамон ҳал шид, рафт, видео тоза шид, не ки дар канали лангулӣ баромад, ҳамун видео ҳамун одам лангулӣ дар канали худаш сабшестваш задагия дар ютуб. овоза часпид вақте ки дар каналҳо гуфти, овоз соз шуд. дар каналҳо гуфти, я хеле омад ки дар канали худаш задагия. хулоса ки ака нигоҳ кун, аммо баъди удалит шидани ӯ видео аюҷа, ҳамун видеои ӯ одама гирифтаги шогирдакои лангулӣ дар каналашон пафтагиян, баъд лангулӣ гирифта падалисашон кардагиян. ва ҳамин масъаларо ман лангулӣ қатъи доим дар алоқа чӣ проблемаш мешид, ман дар алоқа мебаромад, мисол гап мезад, ягон чӣ мепурсид. адаи масъала набаромад. Неки ман ҳамеша ҳайронам ки чӣ ба ҳамура падалиса кадаку як бор напурсид ҳамин масъаларо айма. ҳамин бародари тоҷикайку ҳамин одама бисёриё ҳар гап меган, ҳамин одам вақти видеоро бисёр роиш кардан, ҳамин видеоро мада занг зада гуфт ки бародар ӯ худшам билет мефурӯша, ӯ мефаҳма ки мақсад ин ситуатсия чӣ ситуатсия. Якумш, дуюмиш ки ҳамин одам хеле шӯрнокиш 100 баробар лангулӣ да соз буда ки мара занг зад, гуфт ки бародар ман ай худат як бор бишнавам ки ҳамин масъала чӣ масъала. ман баъд объяснить кардам, гуфт бигард, ман медонам гуфт чӣ хеле и хай мардум қатъи кор тинай, ҳама намефаҳмам, ман тра мефаҳмам. ман гуфтам ай лангулӣ да 1000 бор хуб. ман лангулиро ҳам даже ягон бор зангам назадам, ҳичам нагуфтам, не ки и кори ира ман намефаҳмам барои чия. мисол мушкилӣ дора қатъи худат, мисол барои темаҳои худтон разбор кашокаш, мисол чӣ чизе ҳаста неста конфликт, қатъи худат разбор мисол проблема дорана ҳарди шумо. не ки причём дар инҷа ман ки видеои мара шогирдакош мегиранд, дар каналош мепартоянд, ин мегира падалисаш мекунад ки мара намепурса чӣ масъалае, худаш дар ҳамун видео тамошо кунад, мефаҳмад ки ҳамунҷода чӣ гапи дига ҳай.
ин бархотир ё ки дар канали худаш мардак наметавонад. не дар канали худаш якумаш ки дар канали худаш наметавона бубуроя гап зана, чунки медона ки гарчанде ки овоза баромадаст матара ҳоло ҳам давом додастам реклама кардана, медона ки дар иҷа ту мошенник нести, дар иҷа дига гапай. Ва як каме боша айлалава чӣ мекуна, штобе ки дигаро ҳамаи кора кунану мисол баромада як дукунаи дигариш буд ки аввал зидди лангулӣ гап зад, баъдан ҳоло боша биромад ай лангулӣ бахшиш пурсид, ба фикрам ки бурдан рост чӣ мондан, ҳозир боша зидди ма гап задастай. Ина ҳамуам мега ки яъне ки дар гапш маълум ай ки во касяк мекунанд, яъне ки ино нуқта кофтесиянд ки як чӣ биёвану зидди ма гап зананд. Фаҳмидӣ? То ишто ки ма тара реклама кардам, знаеш ки ту ягон проблема дошта бошӣ, знаеш ки девол дар болои ма меғалта. Ине хеле хиёл мекунанд. Як чиз дига ки зароб, мо дар ҳамиҷа кансов ту чанд сум баъд роӣ кардӣ, баъди вазорат кардан мо ҳамеро нагуфтаем ӯзи. Иҷа дака чӣ хеле ки худ така мада қадрдонӣ. Ранги худ бо ҳастаи акаи дига ура хта мешнаси, ман номша навегирам. Вақте ки ҳамин масъала шид, дарак ёфт, мада занг зад, гуфт чӣ гапа? Гуфтам ами хел. Гуфт ки додарҷон гуфт чӣ хеле худ мара фаҳмондӣ, ӯам фаҳмонди не ки ин тема баъди дигам видеои ӯ одам биромадан буд. Гуфт ки ҳамиҷада ай аввал принсипда ту ошибка кардагӣ, и ошибкаи хитай. Чӣ ваъда кардӣ? Гуфт. Гуфтам ки ман ҳамин хел гуфтагӣ будам аввал ки ҳам суми билетша метам, ҳам суми мақсад маҳкам кунем темара. Ҳам чӣ? Билетша метам, не гуфт, расход чам бите. Ама баъд суми билетша аделни роиш кардам. Суми билетша аделни роӣ кардӣ, баъд Ҳозир соз чӣ? ӯ ҷои часпидагӣ тама худо мегӯ. Занг задисам кардам. Суми билетша 19,000 аделни роиш кардам. 19,000 аделни суми билетша, баъди ӯ 11,000 дига суми расходша. Иам ба хотири сухани худат буда, унав ака буд ки мақсад гуфтан ки расходша бите. Агар не баъди ин темо ман расходша тамоман додани набудам. Хаяки як хеле аст ака ки мисол вақти сухан кардан не гуфтанда, ма одами қадрдон вақти сухан мекунад чӣ хеле мегӯ. Ба ҳамин хотир агар не ба ғайри суми билет ман ягон копек додани набудам. баъди қадаре ки мара гӯш накардан ай тарафи ма баъд ашному таъхир кардан. яъне ки дар умум касе ки агар толира нафаҳмида боша ки сум чӣ шид, баъд суми билета ҳам додагиай ва бо ҳам чӣ гунае ки аввалан худаш сухан кардагӣ буд ва бо аз суханаш гашт ки таъхир кардан намекунад, ҳам ура зиётӣ суми билета бо зиётӣ додагиай. яъне ки ҳамун сумира ки зан баъди ида роӣ кардан худаш билет кардагиай, суми ан ҳамун расходи зана додагиай. фаҳмо? иҷа маҳкам. хуб, тамом, ин масъала хушрӯ шид. Агар ки ягон чизи дига брат илова дошта бошӣ худат, метонӣ бигӯй. Ман дига надорум илова. илова ака далшиш ба худи тамошобино ай муроҷиат ба ҳамаи мардуме ки тамошо мекунед, шумо ҳаракат кунед. Мақсад ай ҳисоб не ки ман насиҳат кесаям каса, просто и ҳамчун як одаме ки ман дидагиам чӣ хеле мардуми худмон чӣ хеле ҳаст ки намедонам, ё дар назари ман метова, ё ки ҳамин хеле ки як чиза шинидам таҳқиқ нокарда сразу талкат карданда мегзаранда. Барои ҳамо лутфи хоҳиш ай ҳаматон инами хеле масъалаора просто таҳқиқ кунед, аниқша бифаҳмед. Ба видеои як кас ё ки ба як кас фалон гапа гуфт и хеле намешавад. мара кадоме занг мезана, ма доим дар алоқаем. Одами мошенник мекиша ҳуй мехира мерава. ма доим алоқа даем, касе занг мезана қатиш чӣ хеле ки муомила мекуна, ҳамон хел қатиш муомила мекунам. Агар саволо боша ҷавоб метем, набоша агар дига кас ҷои ма дамешид мумкин 1 миллион одам зангш мезад, ягон темои чӣ мекард ки мара ин хел коро шидагие ки дига блогерҳо ҳам мисол ҳозир бо номам бигирам, бо меган ном гирифтӣ, блогерое ки яъне ширкатҳое ки реклама кардагиан, гирехтагиан, клиентошон мондагиай, ҳамон блогерҳо худшон алоқашон карда наметавонанд. ту ҳора ҳозир ма алоқа кардесам гап задастӣ дар назди мардуми сум гаштагӣ рафтагиай, сума додагиан. барои ҳам хотир аз паша фил сохтан меган барзор, аз паша фил насозен. хулоса муроҷиат кардан бигиред бе ягон шаку шубҳа, бе ягон мушкилӣ ва хетеро ҳавоӣ гап назанед. Агар дига кас дар ҷои ман мешид ака ку мумкин ки ами
поли рота ба сараш ҳаме давид не ки ма да клиентои худам занг зада гуфтагиам ки вообще переживат накард дар ҳамуҷа мега маълуме ки аввал гуфтаса билети фалшивӣ рӯй кард баъд мега ки билет нагирифта ман ҳама одам да тамоман билет нагирифтам уҷа гап кардам ки билети фалшивӣ рӯй кард ки хеле нест агар билети фалшивӣ ман мекардам ҳамуҷа да ку ҳамин ҳолатда лобои намуд давробот лобои ози мо таҳлил накардем действительно дурӯғои и худи ӯ видеора гап дар бораи асли чӣ гуна медонем мо майра савол додам чӣ гап штем мо дар бораи ҳамин савол гап задем агар мо таҳлил кунем бале дар оҷа гуфтиам билети фаршивӣ и гапо дурӯғай билети фаршивӣ карда и гап дурӯғай ягон грамм асос надорад асли шаф шумо фаҳмидем чӣ гапае агар ки бозам мо фаҳмоша бо ягон рӯз ошибка ма буд хулоса ки ака не дига барои мара понятне ма медонам иҷада ошибка якумай тарафи ма буд ма ошибка ма пушонданӣ шидам ки нахостам баъдем хеле шуми хабар просто намебиромадан ҳамуҷа ҳамуҷа таҳдид намекардан ҳамин корам хеле намешид хоб я таҳдид кардан авиягишон бале хай таваккалшон ба худо ака уже соатам зиёд шид хоб брат ҷамъбаст кинем чӣ хубай паноз ба худо хай дӯстоинам хеле фикр рафта бале панои ҳама ба худо бугу панотон ба худо гуфтам дига ҳеч яка хоб инам хеле дӯсто фикр рафтаихтонро дар комментарияҳои ди гапҳо бинависен ва як чиза фаромӯш накунен ҳамин як матал аст дар байни мардуми мо ки сухани хуб қатъи мега моро ялчаш мебурория яъне ки сухани бад қатъи ё ки авия гирифтан хита ягон чиза ҳал намекунем дӯсто ҳеҷ вақт ма тара фалон мекунем беҳмадон мекунем тавкуда агар ба ёдтон боша унаву интихоб ки хай гуфтагӣ агар ба ёдтон боша унаву одами баромад мара гуфт ки ман ҳолта бад мекунам нервничкои ма фалон беҳмадон шидисаи сум гирифтаи ба ёдтон боша ҳамун видео ма гуфтам бира бикӯ агар набоша гу ман ҳолта бад мегуфтам ҳолма бад кӯ таҳдид қайд намешава дил одаме хеле ҳам чиш мустаҳкам бояд боша ки таҳдидиш кунӣ бо корта буд куна ҳамин одам дар ҳамин ҳолат ғалтагия вақте ки хубӣ мехостай бикуна хестиян таҳдид кардиян сухани бад гуфта ёдам гуфта ҳамин хе ки бошад намекунам ма инеми қадар одаме ки худам ёдама насиҳат мекунам ки ҳамин кора накӯ агар ма дам хе бибуроян ман ҳамин гапа мегӯм лекин гап дар чие ки ту вақте ки мегӯй бо ҷавоб буда метавонӣ агар ки ма дар гапе ки па принсип бирам ҳамин гапа кунам ҳамин хе кор кунам ман ҷавоб буда метавонам ки мекунам лекин дар умум мо чира гуфтаистем дар кор нестай авие гирифтан ки мо тра фалон мекунем беҳмадон мекунем ягона чизе ки ман намефаҳмам ман ҳамин зана намефаҳмам бо такрорам шава ти қадар сол қатъи одам ҳамкорӣ кардӣ тра билет гирифт сари вақт рафт гуфт акта ки ҳамин хе кор шида бо зиёдтӣ роӣ мекунад расходота чӣ дар кор буд ки як одами дигара пайваст кунӣ ки ра бибуроя сухани бад бига чӣ дар кор буд набуд бардоро фикротна худтон дар комментария бинависен лайк мондана фаромӯш накунед ҳамада хайр то видеоҳои оянда